Ҳамдиёрони азиз, салом алейкум. Имрӯз 4 апрели соли 2025 қарор дорам дар боғи худам, ноҳияи Варзоб, деҳаи Чорбоғ. Ман ҳамин мебинед буттаи писта, так пайванди писта, битум. Ва дар ҳамин ҷо ман моҳи август пайванд кардагӣ будам. Ва баҳор ман нагирифт гуфта, болоашро боз 20 рӯз пеш пайванд кардагӣ будам ина инҷо. Бинед. Инҷо пайванд кардам 20 рӯз пеш ва ана ин пайванди моҳи август буд. Ин нагирифта буд фикри манда ва ман 20 рӯз пеш инҷо пайванд кардам. Ин ҳоли гирифтагӣ ногирифтагиш номаълум. Лекин ман имрӯз гузашта дидам ки ин гирифтааст. Мана пайванди писта, барг пайванди моҳи август. Дидед? Диёрони азиз, ина акнун мо чӣ кор мекунем? Аз пайванди аз ҳамин боло бурем мешаду, лекин инашам ки пайванд кардагӣ ҳастам, биед аз ин болотар бурем. Ва қувваро равон кунем ба пайванди пистаамон, то ин ки пайванди пистаи мо бузург шавад ҳарчи тезтар. Ин так пайванди як сол пеш шинондагӣ буд, 2 сол пеш, 2023 24 аллакай пайванд кардам. Як сол гузаштан пас пайванд кардам, мана гирифт. Дидед? Сурхиро бинед. Мана мана ҳамдиёрони азиз, мешавад пайванди писта, мешавад. Ҳамин вақту соаташро ёфта кунеду роҳашро ёфта кунед, 80-90% пистаи шумо пайвандатон мегирад. Мана дидед? Ана ҳамдиёрони азиз, пистакорӣ кунед, писта даромади хуб дорад. Ҷои ман лалмӣ аст, заминҳои ман беоб аст. Обро харида медиҳам ба воситаи ман ҳамин шланги оби қатраги. Мана пешаш шланг гузаштаги, якта тугмача мондаги, об мечакад. Мана хел боғҳо обод кунед, оянда ин пистазор шавад, ба фарзанди шумо мемонад, дар ватани шумо мемонад. Ватанро обод кунем. Дар паноҳи Худо бошед, ҳамдиёрони азиз.